P2P хубай ё ки криптовалюта? Салом алейкум бародаро. За видео полностью мегем ки P2P хубай ё ки сармоягузорӣ дарозмуддат. Яъне ки харидани криптовалюта, биткоин, эфир ё ки дига криптовалютао. Видеоро то охириша тамошо кунем, полностью мефаҳмем ози ки кадомаш хубай. Хубтараш дар куҷост шумо тона сармоягузорӣ кунем ки зиёд мешаванд. Мо дар видео ҳамаша сода кадам мефаҳмонем ба забони простое ки ҳамаи шумо бифаҳмед. Биёен аввал мегем ки P2P чие ва сармоягузорӣ чие. P2P я воситаи интиқоли маблағе дар криптовалюта ки шумо а як одам, а як шахс ба шахси дигар, ай калимаи англиси parent to parent, а як шахс ба шахси дигар, яъне перевод кардани сум. Шумо дар ваё монет пул мезгаронед ва ё дар шумо стейблкоин. Ва ба ҳамин восита шумо сум кор мекунед. А сармоягузорӣ чие? Сармоягузорӣ яъне гузоштани сармоя барои ай тарафи сармоягузор барои ба даст овардани фоида. Сармоягузорӣ дар дохили худаш ба чанд қисм ҷудо мешавад. Трейдинг сармоягузорӣ, яъне ки трейдинги рӯзона ҳастай миёна муддат ва дарозмуддат, яъне кӯтоҳмуддат, миёна ва дарозмуддат. Ва ҳозир мо именно дар бораи сармоягузории дарозмуддат мегем. Яъне ки сармоягузории дарозмуддат хубае ё ки кор дар P2P, дар кадомаш шумо фоидаи зиёд мебинед. Биёен аввал ай фоидааш сар мекунем, барои ки дар ҳама фоида дар кора ки мақсад комушта суми зиёд кор мекунем. Дар фоидаи хеле ки дар P2P шумо ҳар рӯз сум кор мекунед. Допустим, агар 10,000 сом вақти шумо кор кунед, шумо метавонед ки ҳар рӯза фоида бинед. Агар спредтон соз боша, шумо метавонед ки рӯзашта 100 то 200-300 сомона 10,000 кор кунед. А дар сармоягузории дарозмуддат боша, ихенест, шумо ҳар рӯза кор намекунед инҷа. Дар сармоягузории дарозмуддат шумо метавонед ки 1 сола, 2 сола сума, яъне ки инвестировать кунед ва дар муддати 1 сол, 2 сол пас фоидатона бигиред. Ман хиёл мекунам ки сармоягузории дарозмуддат хубай аз ҷиҳати фоидааш. Барои ки сармоягузории дарозмуддата шумо метавонад ки фоидатон ай 2, 3, 5, 10 метавонад ки 100 маротиба зиёд шавад. Допустим 10,000 шумо метавонад ки қариб миллион шавад. И ай чӣ вобастае ки шумо грамотно инвестировать кунед. Мақсад монети хуба биёвен, криптовалютаи соза бихаред, фоидатон чанд баробар зиёд мешавад. А дар P2P боша фоидатон ай связкатон зависит. Связкатон чанд қадр сахт боша, ҳам зур мекунед. Не ки шумо дар P2P моҳашта метавонед ки яъни сумтона дар як моҳ буроред. суме ки мисол 10,000 тона. Дар як сол шумо максимум 10 баробар зиёд мекунед, 5-10 баробар, ҳамонам агар связкатон зур боша. Якум гуфтем ки фоида. Не ки ма дар инҷа преимуществора дар P2P метавонам. Барои чӣ? Барои ки агар ки суми шумо дар сармоягузории дарозмуддат 10 маротиба, 100 маротиба ҳам зиёд шава, не ки бисёриятон мефора ки ҳар рӯза даромад бинед. Барои ҳам қадар аз ҷиҳати ки ҳар рӯза шумо даромад мебинед дар P2P, инҷа дар преимуществора дар P2P метем. Дуюм вақт дар P2P вақти зиёд дар кор дар шумо. Шумо дар P2P постоянно бояд кор кунед. Дар рӯз минимум ним соат, 1 соат, 2 соат кор мекунед ки баъд ай 10,000 сом шумо мумкин 100-200 ё ки рӯзи мешава 50, рӯзи мешава мисол 300 то 500 сомона кор мекунед. Не ки вақт дар кор ки шумо ҳар рӯз кор кунед. А дар сармоягузории дарозмуддат боша, дар шумо вақт дар кор нест. Дар як моҳ як бор медроен, анализ мекунед, монета мехаред мемонед. Ки ҳамагӣ дар як моҳ 1 соат. А дар инҷа дар як рӯз минимум 1 соат. Дар инҷа естественно сармоягузории дарозмуддат преимуществора мегирад. Сеюмаш омӯзиш, яъне ки ёд гирифтан. Барои P2P-ра ёд гирифтан дар шумо ҳамагӣ як курс бас ай. Даже як курс ҳам намеяст, связкаро метавонед биёвед. Агар камтар панятка дошта бошед, уже шумо метавонед ки P2P-ра сар кунед, ёд гирен, дар чӣ кор кунед. Яке барои новичоко ай. Больше ҳамин видео основно. А дар сармоягузории дарозмуддат боша, шумо вақт дар кор дар шумо. Шуморо метавонед ба монанди P2P як курс гузаред, полно ёд бигиред. Ҳо свободно шумо метавонед ёд бигиред, курси соз биёед, агар бизгаред, шумо полно ёд мегиред, метавонед ки дарозмуддат инвестировать кунед ва хушук кор кунед. Дар инҷа дониши бисёрам дар кор намешавад. Дар P2P ҳам дар шумо ягон дипломи сарх, ягон дониши, ягон яхело мегӯянд ки мо намедонем, мисол даже навистан наметавонем, дар шумо ягон чиз дар кор намешавад. Математика даже дар шумо дар кор намешавад. Ҳам дар дарозмуддат, ҳам дар P2P. Лекин барои омӯзиш ҳар диё баробаранд. Мисол шуморо дар оҷа метавонед як курси простое гузарен ёд гирен, шуморо ҳам дар мисол дарозмуддат ҳам хеле як курс гузарен ёд гирен. Лекин дарозмуддата барои курс гузаштан шумо бо диққат бояд бошед, курса хушук бихонед, хушук ёд бигирен ки тонкусои дарозмуддат бисёр зиёдтаранд, чем ай P2P. Дар инҷада естественно P2P да ман метавонам плюса ки P2P мақсад камтар осонтаре, чем ай сармоягузории дарозмуддат. Сеюми рискай. Ман хиёл мекунам ай ҳама главни чем ай доход гирифтан, чем ай вақт, чем ай ҳамашда дар сармоягузорӣ чи дар P2P дар любой ҷо риск якм аст. Ила ман бояд якм даем одам, не ки
сабабе ки дар бисёритон фоида дар кора шумо вақте ки сармоягузориро сар мекунед конкретно агар ёд гирифтед баъд мефаҳмед ки дар сармоягузорӣ галавни якум риск места, яъне кам кардани риск менеҷмент, мани менеҷмент. Барои кам кардани риск шумо бояд якуман ҳамина фикр кунед, фикри риск кунед. Ва чӣ хеле гуфтем риск да P2P риск дора, сармоягузорӣ дар дарозмуддат ҳам риск дора. Агар ки шумо ҳамин 10,000 сомона дар P2P оборот битиен крутид кунед, барои новичоку бисёр мешава агар курс нохонда пешахчон сар кунанд, яхдош баъди курсам мехонанд, некем метавонанд ки мошеннику фребшон кунанд ва пулашон аз даст битиҳанд. Шумо агар ки мисол 10,000 то битиен, агар ки як бор фребтон кунанд 1000 уже қариб 5-10 рӯз дига кор мекунед ки баъд уже минустона мебуроред. Дар сармоягузорӣ дар дарозмуддат риски шумо чӣ хеле? Фақат рисктон дар ҳамие ки монети харидагитон агар шумо грамотно инвестировать накунед, яъне хуб разумно инвестировать накунед, монети харидаги шумо поён мерава ва шумо минус намеред. Не ки агар ки шумо ҳамаша хуб битонед инвестировать карда ребалансировка портфеля битонед, ҳамаша хушрӯ битонед, бидонед ки дар кадом вақт мехарид, дар кадом вақт мефурӯшед. Агар ки шумо дар бозори бичи рынок да гуфтем бихарен, дар медвежи фурӯшен, шумо естественно ҷада минус намеред. Рискаш ҳамие ки мисол метавонад ки ягон монет сумаш полный кам шава ва айсоби ребалансировка накардан ни портфелтон шумо метавонед ки минус набаред. Не ки агар ки мегӯм ки шумо хуб инвестировать кунед, естественно дар инҷа даромади шумо зуд мешава, то есть рисктонам кам мешава. Ва инҷа ма барои сармоягузорӣ дар дарозмуддат агар ки шумо хуб сармоягузорӣ кунед, ма риска тарафи сармоягузорӣ дарозмуддат метим, чемай P2P, барои ки новичоку дар P2P опаснитара, чемай сармоягузорӣ дарозмуддат. Так дар инҷози д мешава, бигем ҳарлишон баробар мешаванд, яъне ки P2P-рам д, сармоягузорӣ дарозмуддатам д. Чизе ки инам бисёр важнае, ин душворишон, мушкили, яъне ки кадомаш қинай, P2P ё ки сармоягузорӣ дарозмуддат. Нашуд қиндишон ма ҳисоб мекунам ки ҳарлишон ягон, барои ки P2P дам шумо мақсад курс мезгарен, мехонен, ёд мегирен. Агар ки шумо бигем ки мақсад хитон дальши фундамича ёд бигирен, P2P қинай. Сармоягузорӣ дарозмуддат ҳам боша осон нест. Ҳамаш ягон, ҳарҷиш ягон. Мақсад аввал да камтар душворӣ дора. Агар ки шумо ҳамира ёд гирифтен, дига вообще қин намешавад. Шумо агар шумо уже бидонед интихоб кардани правилни криптопортфела, мақсад риск менеҷмент, мани менеҷмента истифода барен, душвор нест ягонаш. Просто медорен ягон монета интихоб мекунен, меёвен, мехарен, тамом. P2P да боша душвориш ҳамие ки мақсад бисёр аккаунтотон инҷа маҳкам мекунанд. ждат мекунед, як моҳ местен ждат мекунед, барои ки як моҳ пас шумо метавонед дар Binance, допустим, баъд P2P кор кунед. Як моҳ баъди кор кардан дар сармоягузорӣ дарозмуддат хенест, шумо метавонед регистратсия мекунед, сразу метавонед дуроен кор кунед, уже бихаред. Мақсад монем беста. Ҷада ма хиёл мекунем ки ҳарлишон баробаранд. Ҳисоби қиндишон, акилқа қин нест, бигем ки мақсад наметавонед, любой то шумо метавонед ки яъне ки инвестировать кунед ё ки дар P2P кор кунед, ҳарлиш ягон осонан. Агар ки камтар як курс ягон чи бизгарен ё ки омӯзиш ё ки метавонед YouTube просто видео тамошо кунед, ёд бигиред, ягон қиндӣ надорад. Ёд гирифтед, уже дига чашмои пӯшида қатъи кор мекунед. Ва охирон ин сум барои кор кардан. Мақсад чанд қасм сум дар корае ки дар P2P кор кунед, чанд қасм сум дар корае барои сармоягузорӣ дарозмуддат. Дар P2P дар шумо минимум барои фоидаи соз дидан 10,000 сомон зиёд дар корае. 10,000 сомон агар дошта бошед, шумо уже метавонед нормально фоида бидед, нормально кор кунед. Не ки дар сармоягузорӣ дарозмуддат боша, хелеса шумо метавонед ай 100 сомон сар кунед, ё ки ҳар моҳ чанд қасм суми ки зудтон мераса, ай 100 сомон боло метавонед уже сар кунед. Ама хиёл мекунем ки дар P2P ҳама одам надорад 10,000 сомон ки кор кунад. Ва дар хотиртон бигиред ки дар P2P-рам дар сармоягузорӣ дарозмуддатам ягон вақт ма дар шумо совет наметам ки қарз бигирем, ба пули қарз кор кунед. Илтимос бародаро, бисёртон аяхи одамо курс мехарен, нашуд сармоягузорӣ, нашуд P2P қарз мекунед, кор мекунед. Ин хато ай вообще хе накунед, мақсад қарз накунед, кор накунед. Ай пули хитон қатъи кор кунед, барои ки ҳарҷиш риск доранд. Ва вақте ки шумо ай пули хитонам мекунед, вақте ки қарз гирифтаген шумо минус набарен, уже шумо бояд пули банк битен, дига дилтон ҳами кор хунак мешавад. Барои ҳам қадар дар ҷа хубиш ма хиёл мекунем ки дар сармоягузорӣ дарозмуддат, барои ки шумо метавонед 100 сомон сар кунед, ҳар моҳ мисол кае ки сумшид даромадтон 10-20% ша, яъне ки криптовалюта бихаред, биткоин, эфир ё ки дига криптовалютаро ҳам хемонед ва ба ми восита мисол уже сум кор кунед. P2P да шумо минимум агар 100 сомон, то есть ай $100 боло кор мекунед, $100 P2P кор кунед, даромади шумо дар рӯз 10-20 мумкин 30 сомон шава, ки
и вообще камай. Аида ман дар инҷа хубира тарафи сармоягузорӣ дар розмуддат наметавам. Итог P2P хуба ё ки сармоягузорӣ дар розмуддат? Ва чизе ки ҳозир гуфтам ҳамаи нуқтаи назари ман буд. Шумо чӣ фикр доред метавонед дар зери комментарий бинависед ки мақсад комуш хубай. Яке чихеле ки ҳозир ман гуфтам плюсу ва минусоша, яъне ки фоидааш, вақт, омӯзиш, риск ва қиндиша, баъд сум барои кор кардан, ҳардишон зуран, ҳардиш яъне ки баробаран инҷада. Шумо метавонед ки интихоб кунед, агар ки вақти зиёд дошта бошед, шумо метавонед P2P кор кунед. Ё ки вақти суми зиёд дошта бошед, метавонед P2P кор кунед. Не ки агар ки шумо вақт надошта бошед ва суми зиёд надошта бошед, шумо метавонед ай 100 сомон сар кунед, ҳар моҳ ваҷид кунед, дар розмуддат кор кунед. Фоидаашам ман хиёл мекунам ки баробаран фоидаошон. Не ки шумо дар P2P ҳаррӯза фоида мебинед, дар сармоягузорӣ дар розмуддат бошад, шумо мисол 1 сола, 2 сола ё ки ним сола ё ки 2-3 моҳа уже фоидатонро мегиред. Дар инҷа ҳардишон баробаран ва ихтон вобаста ай вақтона, ай суми доштагитон. Барои ин қадар худтон хулосотонро биронед, дар таги видео нависед. Агар ки бихоед ки ёд гиред P2P-ро полностью нол, сармоягузорӣ дар розмуддата, сармоягузорӣ дар крипта, дар аксия, дар IDO, дар IPO, ҳама инҳоро мо ёд метиҳем. Курс сармоягузорӣ дорем. Касое ки намедонистанд, метавонед курсадориёни Play Market скачат кунед ё ки дар мо WhatsApp номероша мемонам нависед барои дастрас кардани курс мезгарем. Полностью мо айнол ёд метиҳем ҳамаи сармоягузориро. Дар P2P-ро ёд метиҳем сармоягузорӣ дар розмуддата, ҳамаи минора. Курси мо хубиш чие? Ай дигар курсо ки дар курси мо шумо ҳамаша ёд мегиред. Якта якта не, мисол шумо як P2P-ро харед, бо дигар курсша платина, шумо як бор курсро мехаред ва ҳамаша ёд мегиред. Нависед марҳамат, касое ки мехоҳанд курсро дастрас кунанд, грамотно инвестировать кунанд, пулашонро зиёд кунанд, ҳатман нависед дар мо дар WhatsApp ё ки дар Instagram мо, курсро дастрас кунед ва пулотонро зиёд кунед.